дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. фонди саудии рушд барои сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун $100 миллион амрикоӣ қарзи бо имтиёз ҷудо менамояд. байни агентии назорати маводи нашавори тоҷикистон ва вазорати корҳои дохилии Русия созишнома ба имзо расид. намоиш фурӯши маҳсулоти Ҳиндустон дар шаҳри Панҷакент. Саразм ғолиби лигаи дуюм дар минтақаи сӯхт. 8 нишони паҳлавонони Навраси Панҷакент. пешгӯии обу ҳавошиносон. сафири фавқулода ва мухтори подшоҳии Арабистони Саудӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон Валид ибни Абдураҳмон ар-Решайдон дар нишасти матбуотӣ ки дар шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагони воситаҳои ахбори омма баргузор гардид, иттилоъ дод, ки фонди Саудии рушд барои сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун дар ҳаҷми $100 миллион амрикоӣ қарзи бо имтиёзи рушд ҷудо менамояд. бояд гуфт, ки маблағе, ки барои сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун ҷудо мешавад, 50% ҳаҷми умумии маблағҳои тақдим намудаи ин фондро аз оғози фаъолияти он дар Тоҷикистон, яъне соли 2002 ташкил медиҳад. маросими ба имзорасонии созишнома байни агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия оид ба ҳамкорӣ ва мусоидат ба агентии назорати маводи нашъаовар дар соҳаи муқовимат ба муомилоти ғайриқонунӣ, воситаҳои нашадор, моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳои онҳо баргузор гардид. дар ин бора Амидховар иттилоъ медиҳад. созишномаро аз ҷониби Тоҷикистон директори агентии Ҳабибулло Воҳидзода ва аз ҷониби Русия вазири корҳои дохилӣ Владимир Колокольцев ба таври фосилавӣ ба имзо расонинданд. созишнома бо роҳи татбиқи барномаи мусоидат ба агентӣ дар соҳаи муқовимат ба муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашадор, моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳои онҳо давоми солҳои 2023-2025 амалӣ мешавад. ҷони по вазъи назорати маводи нашъаоварро дар Тоҷикистон ва минтақа муҳокима намуда, аз афзоиши қочоқи маводи нашъаовари афғонӣ ва дигар таҳдиду хатарҳои марбут ба он изҳори нигаронӣ намуданд. дар хотима ҷони по барои рушду тақвияти бештари ҳамкории мутақобилан судманд дар самти назорати маводи нашъаовар изҳори омодагӣ намуданд. бо дастури дастгоҳи иҷроияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва иқдоми палатаи саноат ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент намоишфурӯши молҳои Ҳиндустон ифтитоҳ гардид. дар маросими ифтитоҳ муовини раиси палатаи саноат ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Муродҷон Умаров, намояндаи ширкати We International Hindustan Васин Хан, муовини раиси шаҳри Панҷакент Санъат Тоҳирзода, намояндагони доираҳои соҳибкорӣ ва сокинони шаҳр иштирок намуданд. дар ин намоиш фурӯш намунаҳои маҳсулоти истеҳсоли ин ширкати бо нуфузи Ҳиндустон аз қабили либосҳои занона, молҳои гуногуни ороишӣ, рифоҳӣ, хоҷагӣ, табобатӣ ва навъҳои чойи машҳури ҳиндӣ ба сокинону меҳмонони шаҳр пешниҳод гардид. ёдрас мешавем, ки намоишфурӯши молҳои Ҳиндустон дар шаҳри Панҷакент то санаи 9 ноябри соли ҷорӣ идома меёбад. дастаи футболи саразми шаҳри Панҷакент дар мусобиқоти лигаи дуюми футболи мамлакат дар минтақаи Сӯхт дар соли 2023 ки расман ба анҷом расид, бидуни бохт ва мусовӣ бо ғалабаи комил мавсимро ҷамъбаст намуд ва соҳиби унвони қаҳрамони ин лига дониста шуд. дастпарварони муассисаи давлатии варзиши шаҳри Панҷакент дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштани тарзи озод байни наврасон, ки дар шаҳри Бохтар, маркази вилояти Хатлон баргузор гардид, фаъолона ҳунарнамоӣ карда, соҳиби 1 нишони нуқра ва 7 биринҷа гардиданд. ҳавои моҳи ноябри имсола ба обу ҳавои моҳи ноябри соли 2015 монанд мешавад. даҳаи аввали моҳ ҳарорати миёнаи моҳонаи ҳаво дар ҳудуди меъёри иқлимӣ пешгӯӣ шуда дар водиҳо 8-10 ва дар ноҳияҳои домонакӯ 6-7 дараҷа гармиро ташкил медиҳад. даҳаи дуюми моҳ пасшавии ҳарорати ҳаво дар назар аст. давоми моҳ тағйирёбии ҳарорати ҳаво пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо шабона аз 3-8 то 10-15 дараҷа ва дар рӯзҳои алоҳида то 15-20 дараҷа хунукӣ дар назар дошта шудааст. дар ин хусус Амидховар бо истинод ба агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад. дар ин давра дар вилояти Хатлон ва водиҳои ноҳияи тобии ҷумҳурӣ ҳарорати миёнаи моҳонаи ҳаво дар ҳудуди меъёри иқлимӣ пешгӯӣ шуда дар водиҳо 8-10 ва дар ноҳияҳои доманакӯ 6-7 дараҷа гармиро ташкил медиҳад.
дар вилояти суғд ҳарорати миёнаи моҳонаи ҳаво дар бештари ноҳияҳо дар ҳудуди меъёри иқлимӣ пешгӯӣ шуда дар водиҳо 6-7 ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ аз 1 дараҷа хунук то 2 дараҷа гармиро ташкил медиҳад. дар 10 рӯзаи аввали моҳ ҳарорати бартарият доштаи ҳаво дар водиҳо шабона 5-10 ва рӯзона 12-17 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 0-5 ва рӯзона 9-14 дараҷа гарм пешгӯӣ мешавад. дар 10 рӯзаҳои дуюм ва сеюми моҳ дар водиҳо шабона 2-7 ва рӯзона 8-13 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм, рӯзона 4-9 дараҷа гарм мешавад. дар рӯзҳои алоҳида пасшавии ҳарорати ҳаво дар назар буда дар водиҳо шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм ва рӯзона то 3-8 дараҷа гарм мешавад. ба амал омадани борон ва барфи шиддатнокиашон гуногун дар нимаи дуюми моҳ аз эҳтимол дур нест. дар минтақаҳои кӯҳии ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ ва ғарби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳарорати миёнаи моҳонаи ҳаво дар ҳудуди меъёри иқлимӣ пешгӯӣ шуда 1-6 дараҷа гармиро ташкил медиҳад. дар 10 рӯзаи дуюм ва сеюми моҳ шабона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм ва рӯзона 6-11 дараҷа гармӣ дар назар аст. дар рӯзҳои алоҳида пасшавии ҳарорати ҳаво пешгӯӣ шуда шабона 3-8 дараҷа хунук, рӯзона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм мешавад. ба амал омадани бориши атмосферии шиддатнокиашон гуногун дар намуди барф дар нимаи дуюми моҳ аз эҳтимол дур нест. шунавандагони гиромӣ, новобаста аз вазъи обу ҳаво барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.